мепурсад марди солим дар як ҳафта чанд маротиба бояд алоқаи ҷинсӣ кунад. Аз аввали оиладориам тестамомкунӣ дорам. Табобат муваққатан яъне временно соз мекунад. Роҳи ҳал дорад ё не? Савол медиҳад ки аз ҳама зарарноктарин чиз барои мард чи аст ки доктор шумо онро худатон ҳам истеъмол намекунед? ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умар Азиф ҳастам, ҷарроҳ, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. имрӯз мо тасмим гирифтем ки боз ба 7 саволи дигари шумо ҷавоб гардонем. Вале пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як эълони муҳимро ба сами шумо расонам. Бениҳоят зиёд беморон бо шикояти тестамомкунӣ ба назди ман меоянд ва вақте ман суол мекунам ки бародари азиз, шумо тестамомкуниятон аз аввали оиладоршавиятон буд? Чандин бор ман вебинар карда будам, дар вебинари ман иштирок кардед ё ин ки не? мегӯяд ки не, ман нафаҳмидам, натавонистам, надонистам ки ин чи аст. дӯстони азиз, вебинар ягон ҷои мушкилӣ надорад, қинӣ нест. Яъне ягона чизе ҳаст ки ба шумо метавонад кӯмак кунад. Як дарс, як курсе ҳаст, як наворҳое мешавад ки агар шумо дар он иштирок кунед, ҳар чизе ки ман мегӯям, маслиҳат медиҳам, агар иҷро кунед, алоқаи ҷинсии шумо чанд маротиба дароз мешавад. Ва бениҳоят зиёд шахсон иштирок кардагӣ ҳастанд, ба онҳо ҳатто дигар духтур лозим нест. вебинари навбатӣ, дӯстони азиз, тахминан 15 рӯз пас 17 май соати 5 бегоҳ шурӯъ мешавад дар телеграм. барои ҳамин ҳамагӣ ду шарт ҳаст, шумо бояд дар вебинари ройгони ман иштирок кунед. якум, бояд телеграм дошта бошед. бе телеграм шумо наметавонед иштирок кунед. дуюм, ссилкае ки дар зери ҳамин навор мемонам, дар комментария низ мегузорам, комментария якум, ҳатман ба он ссилка медароед. дар ҳамон ҷой танҳо номи худро менависед, баъдан рақамҳои телеграми шуморо мепурсад, менависед, тамом. дар гурӯҳ пайваст мешавед ва рӯзи 17 май насиб бошад соати 5 бегоҳ дар вебинари тестамомкунӣ ва роҳҳои дарозкунии алоқаи ҷинсӣ метавонед иштирок кунед ва вомехӯрем. ҳамаи шуморо дӯстони азиз, ҳар касе ки аз аввали оиладоршавиаш тестамомкунӣ дорад, дар вебинар интизор ҳастам. ҳатман дар вебинар дӯстони азиз иштирок кунед, вале агар мехоҳед барои консултатсия ё ки ҷарроҳӣ ба назди худи ман биёед ё ки ба назди дигар духтурони клиникаи Евромед, духтуроне ки дар рӯи экран мебинед, дӯстони азиз, духтурони бениҳоят пуртаҷрибае ҳастанд ки мо онҳоро махсусан барои шумо аз Федератсияи Русия даъват кардем ва дар клиникаи Евромед фаъолият мекунанд. ҳар мушкили урологӣ ва андрологие ки дошта бошед, аз бенаслӣ ё ин ки заифии мардона, мушкилӣ бо простата ё ин ки гурда, метавонед муроҷиат кунед. рақамҳои ватсапро дар рӯи экран мегузорам, номнавис кунед ва дар вақти ба худатон мувофиқ биёед. хуб, биёед ба суолҳо ҷавоб мегардонем. саволи якум мепурсад ки доктор, бо ҳамсарам бо телефон гап мезанам ё каме возбуждат ба қавле мешавам, аз мардонагӣ об меравад. дӯстони азиз, як бемор доштам, рӯзои наздик ба назди ман омада буд. мегӯяд ки ман тақрибан 20 сол мешавад ки ҳамин мушкилиро табобат мекунам. мегӯяд вақте бо ҳамсарам суҳбат мекунам ё ки каме ба қавле возбуждат мешавам, аз узви мардонагиам як оби моеъи беранг мебарояд. ва гуфт ки дар тамоми ҷойҳо табобат кардам, вале бенатиҷа. барои чӣ? ба хотире ки дӯстони азиз, ин ягон беморӣ нест. дар 99% дӯстони азиз, ин чизи физиологӣ аст, яъне нормалӣ аст. дар дохили уретра, яъне ки узви мардона ба дохилаш уретра мегузорад ва аз он ҷо пешоб мегузорад, дар дохили он як ғадудҳое ҳастанд, ғадудҳои Купер мегӯянд ва он моеъе ҳосил мекунад. моеъи беранг аст ва бебӯй аст. ба хотири чи аст? ба хотире ки ҳамон роҳи пешобгузарро тоза кунад ва баъдан оби манӣ ба роҳи тоза гузарад. ва ҳамин чиз, дӯстони азиз, ҳангоме ки ранг надошта бошад, ранги мисли об бошад ва каме ғафстар аст албатта, ва бӯй надошта бошад, ҷои хавотирӣ нест, ин беморӣ нест. ва ҳангоми ба қавле возбуждатшавӣ ба вуҷуд биёяд, ин беморӣ нест, вале бо миқдори кам аст, дӯстони азиз. вале агар ягон бӯи ғализ дошта бошад, ранги зард ё ин ки сабз дошта бошад ва инчунин ба қавле возбуждение бениҳоят зиёд ҳосил шудан гирад, пас ин беморӣ аст, ҳатман бояд муроҷиат кунед. ин бародаре ки ман гуфтам, мутаассифона беморие ки вуҷуд надорад, ҳамонро табобат кардагӣ аст. барои ҳамин ягон натиҷа дидагӣ нест. беморие ки дар шумо вуҷуд надорад, дӯстони азиз, дар худ наковед ва табобат нагиред. мегузарем ба саволи дигар. саволи дуюм менависад ки аз аввали оиладориам тестамомкунӣ дорам, табобат муваққатан ба қавли временно соз мекунад. ҳамин мушкили роҳи ҳал дорад ё ин ки не? дӯстони азиз, албатта дорад. мо ҳамин қадар сол барои чӣ меҳнат мекунем, дӯстони азиз? ҳамроҳи тими худ вебинар кардаги ҳастем 3 маротиба. барои ҳамин аст ки тестамомкунӣ модарзодии шумо, яъне аз аввал агар бошад дар шумо, ҳамон вебинар, ҳар чизе ки мо мегӯем, машқҳое ки ман мегӯям, нафасгириву дигар чизое ки ман мегӯям, агар онҳоро шумо иҷро кунед, алоқаи ҷинсии шумо дароз мешавад. дар 99% беморон кӯмак мерасонанд
вале боз намедонам баъзе бемороне ҳастанд ки шубҳа мекунанд ва дар вебинар иштирок намекунанд ва ба қавли аҳамият ҳам намедиҳанд. дӯстони азиз, ҳамин вебинар кардагӣ ҳаст имрӯзи 17 насиб бошад барои шумо аст ва агар шумо ҳамин мушкилиро дошта бошад бешубҳа метавонед иштирок кунед. ман отзуви шахсеро барои шумо мегузорам ки чандин соло тӯли чандин соло дар тамоми давлатҳо тестнамокунии худро тавбат кардагӣ аст, вале натиҷа дидагӣ нест. ман отзуви он касро мегузорам, ҳоло гӯш кунед. рости гап ман чандин соло қариб 10-15 сол назди бисёр духтурҳо рафтагӣ будам. ана душанбе гуфт, баъд назди шояд ягон 20 бор ман тавбат гирифтагиам да. бовай ҳар як тавбатуш 1500-2000 сомонам хел даҳрӯзу шуда. баъд Ташкент гирифтем, ана Москва рафтагӣ будам, ана Украина, Трускавец одамо 10 рӯз 12 рӯз меравам, ман як рафтанда 32 рӯз истодагим дар Трускавец. ана хел алҳамдулилла баъди ҳамин вебинар акай доктор Умар Азизов сабаб шуданд. аллоҳи меҳрубон моро шифо дод. бе дору алҳамдулилла результат ҳаст, результат хеле зиёд, қариб то 15-20 дақиқа. ана хеле хурсандем. миннатдории худмонро ба доктор Умар Азизов ҳатман мерасонем. шумо ҳамин ана миннатдории моро расонед акай Хуршед. аллоҳи меҳрубон ҳаматонро ҳифз кунад. агар шумо низ дӯстони аз аввал тестнамокунӣ доред, ман ссилкаи вебинарро дар таги ҳамин навор мондагӣ ҳастам. агар наметавонед иштирок кардан, яъне ки ссилкаро намефаҳмед, метавонед дар рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед дар телеграм нависед, гӯед ки ман мехоҳам дар вебинар иштирок кунам, шуморо дар гурӯҳ пайваст мекунанд. фақат номи худро менависед ва телеграм рақами худро менависед, тамом иштирок мекунед ва рӯзи 17 ҳамин мушкилии худро мефаҳмед ва бартараф мекунед. хуб, мегузарем ба саволи дигарӣ. саволи сеюм менависад ки марди солим дар як ҳафта чанд маротиба бояд алоқаи ҷинсӣ кунад ва дуюм маротиба бояд бошад ё ин ки не. дӯстони азиз, ин ягон мусобиқа нест, ягон гӯем варзиш нест ки шумо масалан гӯед ки бояд ҳамин қадар бошад, бояд ҳатман ҳамин нормативро ба қавл иҷро кунед. ин гуна нест. ягон нормативе вуҷуд надорад ки ҳамин қадар норма аст, ҳамин қадар хуб нест. вале як таблицае ҳаст ки маъмулан бисёр ҳаминро урологон, андрологон истифода мекунанд ва бояд агар дар ҳамин таблица яъне ки мувофиқ бошед, шумо солим ҳастед. таблица вобаста аз сину сол аст. дӯстони азиз, сини соли шумо чанд сол аст ва бояд дар як ҳафта чанд маротиба алоқаи ҷинсӣ кунед. ва ман таблицаро барои шумо тарҷума кардам. дӯстони азиз, метавонед барои худ скриншот кунед ва кобед ки шумо дар сину солатон чанд аст ва дар як ҳафта чанд маротиба алоқаи ҷинсӣ мекунед ва ин хуб аст ё ин ки не. таблицаро дӯстони азиз назар меафканем. дар ин ҷо ман навистагӣ ҳастам ки фаъолияти ҷинсии мардҳо вобаста ба сину сол бо асоси тибби далелнок ва тавсияҳои ассотсиатсияи урологҳои аврупо. хуб, дӯстони азиз, ин 100% яъне нест. ба хотири чӣ? ба хотире ки баъзе олимон тарафдор ҳастанд, баъзе олимон не. ин ҷо ба 4 калонка тақсим шудагӣ аст. сину соли мард, алоқаи ҷинсӣ дар як ҳафта, барои чӣ ин хел аст ва шарҳи тиббӣ. ман дӯстони азиз дар ин ҷо навистам ки сину соли масалан мард биёед мегирем 39 сола бошад, масалан дуюм хатро назар афканед, бояд дар як ҳафта 2-3 маротиба алоқаи ҷинсӣ дошта бошад. ба хотири чӣ пас мешавад? агар назар афканем бо 18 солае ки дар як ҳафта 2-4 маротиба бояд алоқаи ҷинсӣ кунад, дар ин сини сол камтар мешавад, ба хотире ки тестостерон тадриҷан кам шудан мегирад, тестостерон пас шудан мегирад. чӣ хеле гуфта будам? аз 30 сола боло ҳар сол 1% тестостерон пас шудан мегирад. ва инчунин стресс, мушкилӣ дар оила, фишори рӯзгор, ин ҳам дӯстони азиз албатта узви мардонаро, яъне хоҳишашро заиф мекунад ва яъне шумо хоҳиш, яъне алоқаи ҷинсиятон дар як ҳафта камтар мешавад. ва шарҳи тиббӣ дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар ин ҷо нависта шудааст, сабабаш дар ин аст ки стресс ва хоб таъсир мерасонад. яъне ки доимо дар зиндагӣ яъне ки мушкилиҳо мешавад, ин таҳти стресс қарор доштану депрессия ва дигар чизҳо, албатта алоқаи ҷинсии шумо кам мешавад ва инчунин хоби кам кардан ҳам дӯстони азиз таъсири худро мерасонад. ба хотире ки кӯдакҳо ҳастанд дар ин сину сол, ба шумо намегузоранд ки шумо яъне хоби дуруст равед, 7-7 соат яъне хоб кунед. хуб, ҳаминро дӯстони азиз як бор назар афканед, вале агар ки аз ин кам бошад, дар охири он навор нависам, алоқаи ҷинсии шумо аз ин кам бошад, пас ба ватсапи мо нависеду маромад биёед. саволи чорум менависад ки узви мардонагиам оҳиста оҳиста майда шуда истодааст. ҳамин хел шуданаш мумкин аст ё ин ки не? бисёриҳо шояд ки бовар накунанд, вале ҳамин гуна мешавад. як бемор доштам, рӯзои наздик ба назди ман омада буд, гуфт ки доктор, ман аҳамият додам узви мардонагиам дар 2-3 сол
қариб 3-4 сантиметр ҳатто кӯтоҳ шуда истодааст ва кӯтоҳ шуда рафта истодааст. ин гуна чиз имкон дорад дӯстони азиз, сабабҳо дорад. якум сабаб дӯстони азиз муддати тӯлонии заиф будани узви мардона, яъне эректилная дисфунксия ки 2-3 сол давом мекунад ва бемор тавбат намекунад. дуюм сабаб дӯстони азиз бемории перонӣ, яъне як бофтаи фиброзие ки дар узви мардона пайдо мешавад ва узви мардонаро мекашад, кӯтоҳ мекунад ва инчунин ҳам каҷ мекунаду дардманд мекунад. сеюм сабаб дӯстони азиз ин пасшавии тестостерон. чорум сабаб ин ожирение метаболический синдром, вақте ки шикам пайдо мешавад узви мардона дохили ҳамон равған меравад ва узви мардона кӯтоҳ мешавад. ва дигар сабабҳо дӯстони азиз дорад албатта, вале бисёр ҳамин сабабҳо вомехӯранд. барои ҳамин дар шумо агар аҳамият додед ин чизро, фавран ба уролог андролог муроҷиат кунед. саволи навбатӣ, саволи панҷум менависад ки аз ҳама зарарноктарин чиз барои мард чи аст ки доктор шумо онро худатон ҳам истеъмол намекунед? хуб дӯстони азиз, чизҳои зарарнок барои мард бениҳоят зиёд ҳастанд, мисли нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ, ожирение, яъне фарбеи зиёд, камхобӣ, стресс, депрессия, яъне ба варзиш машғул нашудан, хоби дуруст нарафтан, ҳамаи инҳо дӯстони азиз бениҳоят зарари калон доранд ба мардонагӣ. вале аз ҳама чизе ки ман онро яъне ки рақами як мешуморам, ин кашидани сигор ва кальян аст. бисёриҳо ин чизро аҳамият намедиҳанд, вале таркиби кальян ва сигор моддаҳое дорад ки вақте шумо онҳоро муддати тӯлонӣ истеъмол мекунед, аниқтар мекашед, ин чизҳо пурра метавонанд мардонагиро заиф кунанд, ба хотире ки онҳо қабати дохилии рагҳои хунгарди узви мардонаро, яъне эндотелияро вайрон мекунанд. дигар хун ба узви мардонагӣ ворид намешавад. ба ҳамин хотир мардонагӣ пурра заиф мешавад. бисёриҳо суол мекунанд ки кальян зарараш зиёдтар аст ё ин ки сигор. агар шумо кальянро мисли сигор кашед, яъне ҳар рӯз кашед, албатта зарари ин 100 маротиба аз сигор зиёд аст. вале аз сабабе ки кальянро шумо дер мекашед, сигорро тез, пас мо мегӯем ки агар муқоиса кунем, сигор тезтар мардонагиро яъне ки заиф мекунад, ба хотире ки чӣ хеле гуфтам, шумо онро тез яъне мекашед. баъд бо суол мекунанд ки нӯшокиҳои спиртӣ чӣ? нӯшокиҳои спиртӣ дӯстони азиз дар аввал дар ҳақиқат мардонагиро хуб мекунад ва алоқаи ҷинсиро дароз мекунад, вале ин муваққатан аст. баъдан мардонагиро пурра аз кор мемонад. барои ҳамин чизҳоро барои шумо тавсия намедиҳам, умуман тавсия намедиҳам. гузарем ба саволи навбатӣ. менависад ки доктор, оби мании ман бӯй мекунад, барои чӣ? рости баъзе беморон бениҳоят аҷоиб ҳастанд, намедонам барои чӣ, яъне ки оби мании худро бӯй мекашанд. бале дӯстони азиз, оби манӣ бӯй мекунад, вале барои чӣ барои шумо лозим аст онро бӯй кашидан, ман намефаҳмам. бӯй мекунад дар ҳақиқат бӯи каштан, як дарахте ҳаст, каштан мегӯянд, бӯи ҳаминро мекунад. вақте шумо спермограмма месупоред, дар он ҷой дар графаи гӯем ба қавли бӯй менависад ки каштанови запх. ин нормалӣ аст ва инчунин бӯи хлор мекунад, ба хотире ки таркибаш полиамин дорад. вале дӯстони азиз, барои шумо тавсия намедам, лозим нест бӯй кашидани он, якумаш ин ки, дуюмаш ин ки ҳамин гуна агар бӯй кунад, ҷои хавотириш нест. вале агар дӯстони азиз бӯи ғализи бениҳоят баланд кунад, бӯи бад кунад ва инчунин ранги он тағйир ёфтагӣ бошад, ҳатман бояд ба уролог муроҷиат кунед. мегузарем ба саволи ҳафтум, саволи охирон. менависад ки доктор, вақти хонадорӣ вақте тамом мекунам, умуман ягон ҳаловат нест ё бошад ҳам кам аст. ин гуна беморон бениҳоят зиёд дорем дӯстони азиз. пеши ман меояд, мегӯяд ки доктор, ман вақти тамом кардан ягон ҳаловат намебарам. аввал хуб будам мегӯяд ва баъдан ҳамин мушкилӣ дар ман пайдо шуд, тамом мекунам, ҳатто намефаҳмам. дӯстони азиз, инро стюарти оргазм мегӯянд. ба хотири чӣ мешавад? баъзе бемориҳо ҳастанд, ба ҳамин чиз оварда мерасонанд ва тавбат кардани инҳо он қадар мушкил ҳам нест. баъзе беморон мутаассифона солҳои дароз аз ин чиз азият мекашанд, вале ба духтур муроҷиат намекунанд. сабаби маъмулие ки зиёдтар вомехӯрад ва дар ҷавонон асосан ин простатит аст дӯстони азиз, дар ҳолати чӣ музминӣ бошад ва чӣ дар ҳолати авҷгирӣ. ва инчунин стресс, депрессия, ин чизҳо метавонад ба яъне ки стюарти оргазм оварда расонад ва пасшавии тестостерон низ ба ҳамин чиз оварда мерасонад. агар дар шумо ҳамин чизҳо бошад, фавран муроҷиат кунед. вақте муддати тӯлонӣ шумо ба духтур муроҷиат намекунед, табобат кардани ин мушкилӣ, яъне проблема зиёдтар мешавад. ҳатман муроҷиат кунед дӯстони азиз, ба шумо кӯмак мерасонем. дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. мо тавонистем ба 7 саволе ки зиёд шумо аз мо мепурсед дар комментария дар инстаграм ва ба менеҷерҳои клиника низ ҳатто савол равон мекунанд, тавонистем ба ҳамаи ҳамин саволҳо ҷавоб гардонем. вале саволҳо бениҳоят зиёд ҳастанд, вале мутаассифона навор бениҳоят дарози бад мешавад. ба ҳар ҳол дӯстони азиз, агар шумо суолҳо дошта бошед, ҳамин гуна суолҳои шавқовар бошанд, агар ҳатман дар зери ҳамин навор дар комментария нависед
мо онҳоро ҷамъ мекунем ва боз як навори дигар барои шумо карда пешниҳод мекунем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.